Салом алейкум, хуш омадед ба канали Ройгон. Бардора азиз, чӣ хеле ки дидаест, айни ҳол автобус 540 номерои Узбекистон. Автобус Ташкент прямой рейс мешава ва ногуфта намона бардора азиз, нашоти документ гап мезанам, вақта бисёр намегирам ва ҳам нафарое ки яъне документотон мигратсиони картон работа хат кашдаги мигратсиони картатон ва регистратсия кардаген а як моҳ срокш гузаштаги патент надорен, автобус қати ногуфта намона падилитса кунен, классохтона дариқ надорен, то ки дигарон хабардор бошанд 5000 айсе то 5000 расход мекунен раҳда. Барои рейсои пештара рафтам бениҳоят мисол шикоятҳо зиёд шид, занг задан ва автобусои шофёро қазоқоҳанд. Номерои узбекӣ нормально мерава прямой рейс то Ташкента. Вақте ки автобусо номерои қазоқӣ шид, бародаро шофёро яъне постода манъ мекунанд ва бениҳоят зиёд шикоятҳо карданд ки дар ҳақиқат постода суми калон мегиранд. Ба ҳамин хотир хубтараш ки шароитон боша, самолет равен, метавонем муроҷиат кунем, билетои самолета менависем ва шароит надошта бошен, фақат возвращение народи нагирен, то ки автобуса ба мушкилот дучор нашин. рақамҳои болои экранда метавонед занг бизанед, ҷойхтона пешакӣ бронировать кунед. Вақте ки мебиёен дидем ки бисёр талпа мешава, беҷо мемонем, барое ки прямой рейс оз Тоҷикистон автобусон нестай. Ба ҳамин хотир пеш аз оне ки шумо занг мезанед, аввал ҷоятона бронировать мекунед, баъд биёен дар котелни ки рейдо рафтеса, яъне амосои содаган шутоби пули зиёдтӣ расход накунед, набарам ахкамтон накунанд. ва ногуфта намона бардораи азиз, нафарое ки мошинои сабукрав мехоҳед сафар кунед, мошинои сабукрав айсадавод мешава. Пешакӣ занг бизанед, барои багажотон мошинои сабукрав да 20 кило бор метавонед гирен, автобусода то 30 кило бора метавонед гирен, то 30 килора. Тоҷикоро бародарои азиз, шаҳрвандои Тоҷикистона а ягон ҷо ягон кас роҳӣ карда наметавонад, на шаҳрвандои Қирғизистон, на Қазоқистон, на Узбекистон. Фақат вақте ки мебиёем, манам мебинед дар дохили автобус ба чӣ мушкилоте дучор мешен, ман занги телефони шумода ҷавоб метавам ва мебинем дар ҷоен киен, чӣ кор карден. Айни ҳол қадамоеда ки шумо мебиёен дигар рейсода жал мекунен, ҳамаш фиребтон мекунанд, мерен дар раҳ ба мушкилот дучор мешин. Чӣ гапе ки шид нашид, комментариҳои гапҳои қабли ҳам менависед, бародарои азиз, ман ҳамаша мехонам. Но ба ҳар ҳол ман қатитон дар связ ҳастам, ба чӣ мушкилое ки дучор мешен, занг занед, видеоро равон кунед, то ки рӯз то рӯз мои яъне ҳамин камбудиёро бартараф гардонем. Ду компанияе ки дар Тоҷикистон яъне кор мекунанд, ширкати Хуҷанд Транссервис ва Asian Express, ин ширкатҳо айни ҳол яъне қатъ кардаган кори худшона прямой рейсҳо ба ҳамин хотир нест. Прямой рейс яъне партнерои мо ширкатҳои Узавтотранс ҳамкорӣ мекунанд ва Қазоқистон ҳаста компаниҳое ки ҳамкорӣ доранд, фақат пересадка қатъ мешава. Аз Москва ба Ташкент прямой рейс ва аз Ташкент ба Хуҷанд душанбе пересадка мешава. Нархош то Ташкента 6000 рубл, то Хуҷанда 8000 рубл, то Душанбера 10000 рубл. Ногуфта намона бардораи азиз, документотон нафарое ки бо як бори дига мегӯям ки яъне работа хат кашидаги бошен, регистратсиятон а як моҳ гузаштаги боша, аз 3 то 5000 қатитон гирен ки раҳда ба мушкилот дучор мешен. Рейдо рафтеста, яъне шофёро сум намегиранд, мо ягон сум намегирем барои документотон, фақат суми билета месупорем, мешинед сафар мекунем. ягон саволо боша комментариҳода нависен ва зангои телефони шуморо дар WhatsApp вақте ки успед намекунем ҷавоб диҳам, метавонем галасавой равон кунем. ба ҳадди имкон ҳама да ҷавоб метавонем. хоб, худоҳофиз, то дидори оянда.